ихтирокори ҷавон меҳрнигори Бубулназар дар форуми занони ихтирокор миёни 29 кишвари ҷаҳон соҳиби яке аз ҷойҳои намоён гардид. рангро ба саноати насоҷӣ ягон нафар пешниҳод кардаги набуда. тарзи ҳосил кардани ранг аз маводи растанӣ ихтироотест ки ин бонуи ҷавон онро дар амал татбиқ кард. тамоми ҷаҳон рӯ ба маҳсулоти табиӣ оварда истодааст ва бисёре аз кишварҳои мутараққӣ истифодаи рангҳои синтетикӣ манъ шудааст дар чунин давлатҳо. ихтироот бо харҷи камтарин ва бо истифодаи ашёи табиии растанӣ рӯи кор омадааст. ранг аз зои гуногуни пахта гирифта шудан ба матоъ ҷавобгӯ аст. коршиносон нақши ихтирооти мазкурро дар саноаткунони кишвар назаррас арзёбӣ мекунанд. асосан ҳамчун рангкунандаҳо барои ранг намудани маснуоти насоҷӣ истифода бурда мешаванд. шарҳи бештарро метавонед дар барномаи навбатии навовар бубинед. рӯзҳои наздик тариқи телевизиони Душанбе.